ба муассисаҳои тандурустии шаҳри Гулистон дар умум 33 нафар мутахассисони соҳаи тиб намерасанд. Бино ба иттилои роҳбари кӯмаки аввалияи тиббӣ Центрии шаҳри Гулистон Ҷони Бегҳомиҷонов, онҳо асосан ба табибони оилавӣ, духтури занона ва ба ҷарроҳи баҳчагона ниёз доранд. дар 6 моҳи аввал бо роҳбарияти Донишгоҳи давлатии тибби Тоҷикистон ҳозир тандурустӣ мулоқотҳо гузаронида ҳастем. Маризҳои наздик 4 нафар табиб даъват шуда ҳастанд. Инҳо ба мо таъмин мешаванд. Табиби ҷарроҳии кӯдакона, табиби акушер гинеколог ва 2 нафар табиби оилавӣ. раиси шаҳри Гулистон Раъно Ҳошимзода иброз дошт, ки барои таъмини пурраи кормандони тиб мақомот тадбирҳои зарурӣ амр шудааст. Аз ҷумла соли равон Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистонро 3 нафар сокинони шаҳри Гулистон хатм намуда ба кор даъват карда мешаванд. Дар ин замина боз 15 нафар хатмкунандагони Донишгоҳи тиббии давлатии Русия, ки аз вилояти Суғд буда дар Русия таҳсил мекунанд, ба кор ҷалб карда мешаванд. Ҳамчунин барои ҳавасмандкунии кадрҳои ҷавон чанд имтиёз ҳам роҳандозӣ шудааст. Баён дошт зимини нишасти матбуотӣ Раъно Ҳошимзода. Агар гӯем ки ҳамин шахсонҷонагар мо метавонем дар ҳамин моҳҳои охир аз ҳамин 33 нафаре ки имрӯз мо номрасои кадр дорем, ақаллан ки 50% ҳамин табибон мо таъмин карда метавонем. Дигар барои ҳавасманд кардани табибон 3 нафар ки имрӯзҳо дар навбат истодаанд бо ҷои истиқоматӣ таъмин кардан, айни ҳол 1 нафар бо хонаи хизматӣ таъмин карда шуд, 2 нафари дигар дар навбат истоданд ки оиди ин корбарӣ рафта истодааст. Мо ҳарчи бештар ҷавононро, мутахассисони ҷавонро ҷалб карда истодем ки ваъда ҳам дода истодем ки имрӯз тибқи дастури супоришҳои пешвои маъзами миллат ва раиси вилояти Суғд барои сохтани хонаҳои иҷтимоӣ, албатта имрӯз шаҳр ҳам барои табибон ва ҳам барои маориф, яъне ки корҳо ва маблағҳои махсусро роҳандозӣ карда истодааст. иттилоъ дода шуд, ки давоми 6 моҳи соли 2022 корхонаҳои саноатии шаҳр ба маблағи зиёда аз 2 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд, ки ин нишондиҳанда ба маблағи 51,2 миллион сомонӣ зиёд мебошад. Дар корхонаҳои саноатии шаҳри Гулистон истеҳсоли барзиёди маҳсулоти саноатӣ аз рӯи 87 намуди аслӣ ба роҳ монда шудааст. Зимини нишасти матбуотӣ раиси шаҳри Гулистон баён дошт, ки давоми 6 моҳи аввали соли равон қисми даромади буҷети давлатӣ ба 130 миллион сомонӣ расонида шуд, ки он наздик 108%-ро ташкил медиҳад. Дар соли ҷорӣ сохтмони 6 корхонаи саноатӣ ба нақша гирифта шудааст, ки то ин дам корҳо бо маром иҷро шуда истоданд. Дар ин давра дар ҷамъияти муштараки Апрелевка хатти истеҳсоли нуқра бо 15 ҷойи кории нав, сехи истеҳсоли нӯшокҳои ташнашикан аз ҷониби соҳибкорони инфиродӣ бо 5 ҷойи корӣ, ҳамчунин ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди лаззати ҳуҷҷат бо мақсади истеҳсоли маҳсулоти гӯшти бо 8 ҷойи корӣ ва иқтидори 2,2 тонна маҳсулот дар як моҳ ба истифода дода шудааст. дар осоичгоҳҳои шаҳри Гулистон дар муддати 6 моҳи соли равон 1085 нафар меҳмонони хориҷӣ ва наздик 13 000 нафар сокинони шаҳру навоҳии мамлакат ба истироҳату табобат ҷалб карда шуданд. Муниса Атаева, Равшан Тоҳиров, Азия.